Vilayeti Xatton дар миқёси ҷумҳурӣ яке аз вилоятҳои калонтарини аграрӣ маҳсуб ёфта, самти асосии кишоварзони он пахтакорӣ маҳсуб меёбад. Бо мақсади даромад тадбир намудани дастури додҳои пешвои муаззами миллат боиди васеъ намудани майдони кишти пахта аз ҳама шароити имкониятҳо хоҷагиҳои пахтакори ҳудуди вилоят истифода бурда, имсол мувофиқи дурнамо бояд дар майдони 120,500 гектар кишти пунбадона гузаронанд. Бо мақсади афзун намудани истеҳсоли ин ашёи хоми саноатӣ тасмим гирифтанд, ки дар майдони 41,000 гектар кишти зери плёнкаро баромонанд. пахтакорӣ яке аз соҳаҳои асосии кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, дар иқтисодиёти мамлакат нақши муҳим дорад. пахта яке аз маҳсулоти содиротии давлат ва ашёи хом барои саноати сабук ба ҳисоб рафта, бо назардошти талаботи бозор майдони кишти он дар вилояти Хаттон сол аз сол зиёд гардида истодааст. мавриди зикр аст, ки мувофиқи тавсияи олимону мутахассисон бо назардошти ирояи талаботи қоидаҳои агротехникӣ гаркиш ва парвариши он метавон ҳосили баланди ин зироатро ба даст овард. яке аз омилҳои дигаре, ки барои фаровонҳосилӣ мусоидат менамояд, ин шудгори саривақтӣ бо сифати майдонҳои мавриди кишт дониста мешавад. мувофиқи тавсияи олимону мутахассисони вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон, истифодаи техникаҳои тасмачарх дар шудгори заминҳо чанд афзалияти муҳим дошта, пеш аз ҳама ин техникаҳо барои заминҳои дорои хокҳои вазнин ва ё ҷойҳое, ки техникаҳои оддӣ наметавонанд самаранок фаъолият кунанд, бештар мувофиқанд. ҳамзамон шудгори амиқ тавассути ин техникаҳо имкон медиҳад, ки ғизоҳои минералӣ ва маводи ғизобахши хок дар сатҳи зарурӣ нигоҳ дошта шаванд, ки ин ба нашунамо ва ҳосили баланди зироат мусоидат менамояд. масъулони соҳа таъкид мекунанд, ки бо афзоиши шумораи чунин техникаҳо ва тавсеяи дорои истифодаи онҳо ҳосилнокии заминҳои кишоварзӣ ба таври назаррас баланд хоҳад шуд. кишоварзони вилояти Хаттон мувофиқи дурнамо мисол дар майдони 120,500 гектар кишти пунбадона мегузаронанд, ки 41,000 гектари онро кишти зери плёнка ташкил медиҳад. омили асосии гирифтани ҳосили баланди пахта мувофиқи тавсияи олимону мутахассисон ин ҳам бошад, истифодаи тухмиҳои серҳосилӣ ба иқлим мутобиқ мебошад. яке аз усулҳои тарзи муосири кишти пунбадона баромондани кишти зери плёнка маҳсуб меёбад. таҷрибаи мутахассисони чинӣ дар ҳамкорӣ бо кишоварзони вилоят нишон дод, ки ин усули кор аз манфиат холӣ набуда, имкон медиҳад, ки марди деҳқон аз дони киштааш ҳосили дилхоҳ ба даст биёрад. зеро ин усули кишт дар вақти коркард ва парвариши байни қаторҳо хеле манфиатовар буда, бо тариқи оби қатрагин ғизодӯӣ низ омехта бо об таъмин карда мешавад. бо ин мақсад кишоварзони вилоят тибқи нақшаи пешниҳоднамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят бояд дар майдони 41,000 гектар бо усули зери плёнка кишти пунбадона гузаронанд. бо мақсади афзун намудани истеҳсоли ин ашёи хоми саноатӣ мақсади маром доранд, ки аз майдони 120,500 гектаре, ки дурнамо пешбинӣ шудааст, дар майдони 41,000 гектари он кишти зери плёнка гузаронанд. зеро таҷрибаи деҳқонон нишон дод, ки ин усули кор хеле фоидаовар буда, ҳосили дилхоҳ хоҳанд гирифт. бартарии кишти зери плёнка мувофиқи тавсияи олимону мутахассисон ин пеш аз ҳама зичии ниёлҳо таъмин гардида, намнокии байни қаторҳо нигоҳ дошта шуда ва барои сабзиши пахта хеле манфиатовар аст. агар кишти зери плёнка мувофиқи қоидаҳои агротехникӣ дар муҳлати муайян гардида гузаронида шавад, дар он сурат хоҷагидорон метавонанд ҳосили баланди онро ба даст биёранд. пахта ин зироати асосӣ ба шумор меравад. дар шароити мисол вилояти Хатлон ин аз ҳама муҳлати муҳим ин аллакай аз даҳаи дуюми баъзе ноҳияи ҷануба даҳаи дуюми моҳи мард оғоз мегардад. вақте ки замин дар чуқурии мисол 14 то 16 дараҷа гарм шавад, албатта кишта оғоз кардан дар кор. акун сараввал кишти бо зери плёнка тухмипошакаи зери плёнка мегузаронад албатта, ва гуфтан зарур аст, ки киштиҳои қаторӣ аллакай оҳиста оҳиста мисол даҳаи сеюм, баъд даҳаи якуми моҳи апрел кори кардан дар кор, ки бояд то ҳамин як муддати кӯтоҳ ба баъд кишта гузаронанда. акун асос ҳосил аз оғози кишт аст. албатта гуфтан зарур аст, ки дар баъзе мавридҳо ана дар корхонаҳо албатта он тухмиҳое ки ҳастанд заҳролуд шуданд, албатта чунки агар сол камтар сербориш биёд бо касалиҳои пӯстиши реша, гаммоз, макрас пайдо мешавад. барои ҳамин аллакай ин корҳо шудагӣ. акун ҳаракат мекардем, ки мисол коркарди байни қатора риоя кардан дар кор.
дар бисёр маврид баъзе заминое ки аз мисол кишгардон мисол ҷудо шудан албатта дар он замин пахта киш карда мешавад, алаф пайдо мешавад. вақти мисол алаф пайдо шудан интизор шудан дар кор не ки баланд шавад алаф, даррав калан кардан дар кор. дар он заминое ки мисол нам бошаду мисол сабзиши пурра ҳаст, албатта ғизои дигар оғоз кардан дар кор, ғизои якум оғоз кардан дар кор. дар навбати аввал 200 килограмм карбамид агар нитрамофос бошад, бо 50 килограмм то 100 килограмм ғизо додан дар кор. мавриди зикр аст ки кишоварзони вилояти халтон барои дар муҳлати оптималӣ гузарондани кишти пурмадона ҳамаҷониба омодагӣ гирифта, техника ва мошиноти кишоварзиро дар хатти тайёр гузошта, айни ҳол дар хоҷагиҳои пахтакори шаҳру ноҳияҳои вилоят тахту амворкунии заминҳо идома дошта, бо мусоид омадани обу ҳаво ба кишти пурмадона оғоз хоҳанд намуд. имсол кишоварзони вилоят азм бар он доранд ки дар 65% заминҳои корами обӣ кишти пурмадонаро амалӣ намоянд. аз ин рӯ масъулини соҳаи кишоварзӣ ва хоҷагидоронро лозим аст ки бо тавсияи олимону мутахассисон бо истифода аз омилҳои агротехникӣ кишти пурмадонаро дар муҳлати меъёршуда амалӣ карда, дар баландбардоштани истеҳсоли ин ашёи хоми стратегӣ ки ба пешрафти иқтисодиёти мамлакат мусоидат менамояд, саҳми арзандаи худро гузоранд. кишоварзони вилояти халтон бо тавсияи олимону мутахассисон аз тухмиҳои серосиди ба иқлими мутобиқ истифода бурда, то ки дар оянда ҳосили фаровонро ба даст биёранд. умуман бо мусоид омадани обу ҳаво мақсаду маром доранд ки дар муҳлати оптималӣ кишти пурмадонаро ба анҷом расонида, дар баландбардоштани истеҳсоли он имсол саҳми арзандаи худро гузоранд. ғуломрӯди ниёзӣ, ғайрушоҳи мардон, барои барномаи таҳлилии ҳафтрӯзи хатлон.